Доллар дар эфир биёй охи. Охи на, бача. Всем салам алейкум, ҳама каса хуш омадед, добро пожаловать на канал Азитрин КТГ. Я надеюсь, что этот канал вам понравится. Академия я ҳамаш баҳри барои шумо чизои нав нав. Мери шерои нав. Шерои паланго. Шерои нав. Акай Маҳмуд, ак ҷой шед, бача? Акай Маҳмуд. Акай, телефон ку? Акай азиз? Ҳама каса хуш омадед, шерои нав. Нав, азизан, чизимо? Эфира сар дидем, як кас намедуна. Хуш омадед, шерои нав. Ҳама каса хуш омадед, бачаҳо. О, хуш омадед. Кайф кардем. Хуш омадед, шерои нав. Акай чашмасор, хуш омадед, бачаҳо. Вай, вой, доллар бозида. Акаҷон. Акай шодиёр, рақами чорро бигирӣ. Бере шерпаланго, рафтем. Ҳама каса хуш омадед. Акай шодиёр рақами чорро гирифтай. Ҳама каса хуш омадед, хуш омадед. Акай шодиёр. Шодиёр. Рақами 4. Акай чашмасор. Рақами 7. Бере шерои нав. Акай Маҳмудҷон хуш омадед. Як ҳафта гирифт акай Маҳмудҷон. Акай Маҳмудҷон. Мурдем дар силка партоя. Як акай Маҳмуд наметиҳем, акай Маҳмуд як рақами дига шер, бача. Тамом, як 5 акай Маҳмуд. Панаг як 5 акун ракета мекунем шерои нав. Як 5. Шерои нав дальше. Ҳама каса хуш омадед, шерпаланго, бахшиш камтар рӯз камтар хела дер кардем. Дер кор бор бугем, хали кору дошт акаҷони ма. Мегӯем ки чанд сум рӯй кард шерпаланго, мегӯем ки чанд сум рӯй кардистай. Хуш омадед, хуш омадед шерпаланго, ҳама каса хуш омадед. Ман хеле подлисича кардан мегӯям акаҷони ма, мардум аз ҷамъ мекунем, бозиро давом медиҳем, шерои намеистем. Ссылка дига хелай. О, акай дига хелай наомудем шерпа. Гуфтум ку навигари вай, навигари ба ин хотир 300 рафт. Акай чашмасор бо номи ки 300 рубл ракета каша, бача? О, акай чашмасор бо номи ши омадага, бале. Акай чашмасор сумуд омадага ши, бача. Дальше. Бале, бале. Раҳмат, раҳмат. Веле шерпаланго ҳаматона бурга узр зиёд ки эфира хеле дер сар додем. Ади кор бурдашем ростӣ. Ади кор бурдем. Одамое ки пул ракет кардисан, илтимос акаҷоно. Ина кадастои мо. Кан эфир сар рафтесан, ина кадасто нишон деҳ. Ина ка дастои мо рафтесан нишон. Ина ка дастои мо рафтесан нишон. Ина ка дастои мо рафтесан нишон. Соати 3 шабда. Ҳаму ё ака Маҳмудҷон ҳаму ба ин браслет даст намешад, намефаҳми шербача. Ансор овозон чӣ хел безеб шуд? Ҳама каса хушои рақами 6 метун да акаи ана балак. Берем акаҷоно, акаи Ғешеде гуфта ки рақами 6 омада бигӣ. Берем шерпаланго. Тамом, тамом. Акаи Ғашид, акаҷон рақами 6 айхед акаҷон. Акаҷон ракета мекунӣ шербача. Акаҷоно ракета мекунӣ. Бале, ака браслет наҷа шербача. Акаҷоно ки пул партан шербачаҳо, дар ҳамин ҷо илтимос бинависед дар комментария ки ки пул кайса. Шерои на. Акаҷоно дар WhatsApp шерпаланго, акаи Максим хушон шербача. Е ки бош охир дили ҷа будаи шербачаҳо. Барони бадхудӣ барон. Акаи Максим салом алейкум, мебинем ки пул акаҷоно бахшиш та рақам ҷобаҷо кардана навзур омадагӣ. Бере шерпаланго. Акаи Максим рақами 2 3 мухоли акадоша мегирӣ. Ҷинс латиф мега 2 3 мегирам. Ман 2 3 бигир аката какани. Акаи Рашид рақами 6 додум та акаҷоно илтимосо илтимос дар ҳамат бинависед ки чанд сум пул ракета кардисан. Мен рақамҳо ҳамаш соҳиб шаёфт. Акаи Шаҳриёр биномӯш. Рақами 4 гирифтам ҷам ака чӣ буд? Тамом парту. Акаи Шодиёр ҳамҷа де акаҷон? Акаи Шодиёр. Шерпаланго хуш омадед ҳам акатон. Акаи Рашид рақами 6 додум та шербача. Акаи Рашидҷон рақами 6 додум та ака. Як бор ту савол мекунӣ. Акаҷоно ракета кардед. Паланго буген ки чанд сум ракета кард. Акаи Максимҷон пули худам агар акаҷон якум ошоя хита мерасид шербача. Сера бигӣ. Акаи Максимҷон сера гирифтан шербача, сера гирифтан. Акаи Максимҷон якум ошоя хита ту савол мекунӣ шербача, акаҷон ту биям мерем. Акаи пай мекашем шерои на. Ҳама каса хуш омадед. Акаҷоно пуло ракета мекунед. Шерпаланго кадоме чанд сум ракета кард илтимос. 200 рубл. Бале, ку 200 рубл ма пашмода. 200 рубл та дарах мошин задаги оз наомадай. Берем. Шерои на. Бигӯед ки чанд сум ракета кард илтимос. Бале, бале, ҳафа акаи хита, ҳафа акаи ма, акаи чашмасор хита. Акаи чашмасор, чанд сум ракета кард шербача? Берем шерпаланго. Акаи пай мери, пай. Акаҷон бахшиш салом камтар набошад, ака баланда то ё муҳтоҷ нашад, ака Камолҷон бахшиш. Акаи Рашид Шерпаланг рақами 6 додум то акаҷон, 100 парту рақами 6. Омада акасада. Мерим. Акаи Чашмасу 300 омада акаҷон мемонад 200 рубл шербача. Акаи Шаҳриёр кой ки пул парта илтимос буген ки чанд парта 300 акаҷону. Акаи Маҳмуд Шерпаланг 600 парта 400 мемонад акаҷон. Акаи Рашид Шаҳбоз охи Шаҳбоз намодага намедхали. Я 100 рубл метуши. Душанбе Сити, Душанбе Сити айча ҷинс латиф омади омаши ду рақам дури ду са ихтар. Акаи Рашид, акаи Шаҳдиёр. Акаи Шодиёр, акаи Шодиёр шербача. Акаҷон ракета ки шербача. Акаи Рашид шербача шери Аллоҳ дар рақам садқа эфир та пеш ма гуфтесам ки рақами 6 дахил додум акаҷони ма. Рақами 6 акаи Рашид ай. Акаҷоно, акаи Рашид чанд сум ракета кардӣ? 100 рубл, 100 рубл мегӯям ту боши, хайр ту ошидӣ. Акаи Шодиёр партофтум. Акаи Шодиёр 100. И акаи Шодиёр, Шодиёрам 100 партофтум. Ура мегӯям 100 партофтум. Я 100 рубл омадаги акаҷоно буген даҷа 300. Акаи Максим 500. Акаи Максимҷон, ма партум 100 рубл рақами 6 тиёфтӣ. Акаи Рашид рақами 6 айхта ёбед бозӣ дада доварисам ша. Акаи Максимҷон шербача 500 омадаги, ака очи атхити шербача. Нере шерои на. Акаи Шодиёр ту кай сум пафтагӣ? О, акаҷон пул домадаги. Акаи Максимҷон Беҳрӯз я боби ҳамин овозо соз рафта шербача ҳама новид кардеса ҳам голосу. Нафаҳмидесан гапои мара мардум 10 бура гап такрор кардесан. Абдугани мадо карта холӣ. Акаҷон хуш омадед шербача, ҷои холӣ нест, ака довол шадбиред та шербача биюм одам хути. Берем, акаи Максим шербача, якум одам хути акаҷон. Дуюм одам акаи Абдугани. Акаи Шодиёр шербача, ту чуғотӣ пул ракета карда будӣ акаҷони ма, акаи Абдугани, акаи Шодиёр шербача кай ракета карда будӣ акаҷон? Буген акаҷону карта бикафону мерам рақами 5 ҳуй мекунам. Акаи Шодиёр Шерпаланг дар рақам садқа ҷавоб такаҷон. Сада саҳар партотагӣ ё ҳозир партагӣ ака? Акаи Шодиёр пул домадаги. Мерем шербача ту саҳар партадай. Рақами 5 Шерпалангу мерем рақами 5. Рақами 5 22. Рақами 6. Рақами 6. Ой, рақами 6 ахта ака, рақами 6 ахта, рақами 6 30. Рақами 7. Рақами 7 20. Рақами 1. Рақами 1 Шерпаланго 10. Рақами 2 ҷинси латифак, ҷинси латиф рақами 2 20. Рақами 3, рақами 3 21. Рақами 4, рақами 4 Шерпаланго 20. Акаҷоно бурбур рақами эй бача. Рақами 6 ва 13 акара ошамаге мерем дарси боша рақами 7. Ака ошав шербача мерем дарси. Оши тава. Ҳама каса шумо шерина. Ҷинси латиф повтор ё пас? Пас. Тамом, хуш омадед духтарҷон. Ҳар соати се шақшақ мекунем ва дарси маслиҳатча мекунем. Ҳама каса хуш омадед. Акаи Максим дар ҳамин ҷои рақами 2 3 мо холӣ акадон ча мега акаҷон? Шербачаҳо. Рақами 6 рақами 7. Тамом. Рақами 3 монда акай Мақсудум. Шербачаҳо рақами 2 мон холия, акаҷоно рақами 2 мон холия, рақамгиро марҳамат рақам мегирем. Шерои нар марҳамат рақам мегирем. Акаҷони ма марҳамат рақам мегирем. Акай Шодиё шербача ошди. Акай Шодиё пасиё пафтор акаҷон. Акай Чашмасор шербача мемонад 100 рубл дигар. Акай Маҳмуд шербача мемонад 200 рубл дигар. Акай Ғошид рақами 6 мемонад 500 рубл дигар. Акай Апаҷи Латифа баровард, акай Максим рақами 3 гирифта шербача мемонад 400 дигар. Акаҷони рақамгиро дар ҳамҷа ҳаст акай Абдуғанӣ, ҳамҷа акай Абдуғанӣ. Акай Абдуғанӣ рақами 2 4 мухолия шербача. Кадомашо мегирад акаҷон? Чора. Бача чӣ шуд? Ака, ҳамин кадоме ҳаст бовар кун. Акай Абдумаҷидҷон, акай Абдуғанӣ тоист. Акай Абдуғаниҷон рақами 4 метавон та шербача. Кӯбиам акай Шариф ҳисоб. Акаҷоно бахшиш. Рақами 3 соҳибш гирифта акай Шадиёр. Акаҷон 300 доллар, акаҷон 200 рубли дигар шербача. Акай Абдуғалиҷон, чӣ шуд, чӣ гап шуд? Акай яхо тараф назад шербача дуюм ход дар ӯзбекшон. Ман даромадагӣ. Акай Ғашиҷон рақами 6 акай Айхед би рақами зад. Ол мерсе, акай Шодиё рақами 4 додагим та, акай Максим рақами 3, акаҷон рақами 2 мохӯра, акай Абдуғанӣ рақами 2 бигирун. Акай Абдуғаниҷон, акай Ғашид Шерпалан, еҳе, ес, ҳи, шери на рақами 6 додум акаҷон. Рақами шербача навзалак акаҷони ма 500 рубл дар бозӣ дорӣ. Акай Абдуғаниҷон шербача ракета акаҷони ма. Акаҷоно ракета мекунем. Акаҷоно, пардон, ай метин, кадом омадед? Рақами 2 акаҷон, акай Абдуғаниҷон шербача рақами 2 метун та. Бале, акай Шодиёрҷон 300 шербача омадак, ана мемонад 200 рубл дигар рақами 4 ахтар. Акаҷон, акай Абдуғанӣ. Бале, бале, акай Ғашид шербача зади эфир та пеш акаҷон. Акаҷоно, акай Абдуғаниҷон шербача ракета акаҷони ма. Акаҷоно ракета мекунем. Акай Абдуғанӣ шербача боз пулан ракета акаҷон. Бозия буда, он бозия ман накунем акаҷон. На одурмани ака бозӣ буда, бояд тои вақта мо бояд чӣ коро мекардем? Хушомадед шерои нар, то тавонӣ дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. Дар ҷаҳон бе дӯст будан мушкил аст, мушкили осон кун касонро гум макун. Дӯстам дар ҳамин падари наявлад. Акай Абдуғаниҷон Шерпалан, ки ҷо шидӣ акаҷон? Акай Миралиҷон Шерпалан, хуш омадӣ. Акай Миралиҷон як минутак мерасам, ҷо холӣ мешавад ака баъда мекун. Ба фикри ма. Як дамак акай Миралиҷон менависем та ака одам хита акаҷон. Акай Миралӣ. Акай Миралиҷон шерпан рақамро одам хти. Рақами 4 пулиш гузашт, рақами 2 пулиш гузашт, акай 100 рубл ракета када. Акай Абдуғани мерем, рақами 6 зад, рақами 6 зад, рақами 7 шерпан гуфт. Рақами 7 рафтем. Акай Миралиҷон ҷонам мерем, рақами 7 шерина 11. Рақами 1 20. Рақами 2 20. Рақами 3 31. Ау мега, рақами 4 20. Рақами 5 22. Рақами 6 шерина, рақами 6 11. Акаҷоно бурбур рақами пата ай замин гирифта қин буда, эй блин. Эй бачо. Рақами 3 ака ба силета ошам. Акаҷоно бахши нав карагем, то омӯхта мешем. Рақами 4 буд, рақами 3 буд акаи рақами 3 буд акаи Макс. Акаи Макс бача ошу чава. Ау мегем шерина. Акаи ё рақама зада додум рафт аксои буд назада. Акаи Абдуҷалилҷон рақама назад, фаҳмид накаҷон пол парту чи бача. Рақама назад акаҷони ма. Пафтор ё пас? Акаи Миралиҷон 400 рубл акаҷони ма. Бере шерина, ҳама каса хуш омада шербачо. Ҳар ки моро ёд кард аз он бархурдор буд. Ҳар ки моро ёд кард аз он бархурдор буд. Дӯстам бар ҳам педарит наланги бере шерина. Гул дар болои тиреза, тиреза, реза, реза. Касе аймон осна. Акаи Азизҷон, акаи Азиз. Як бор ҳама ватсап дорам, ака бозӣ рафте сар партохи. Рақами 3 рақами 4 мешавад панаго. Не, шерина. Ака Абдуғалиҷон шерпалан, ҳафтор ё пас. Ака Абдуғалӣ. Мерем акаи Шодиён шерпалан мемонад 100 рубл дигар. Акаи Чашмасол мемонад. О, акаҷон, акаи Абдуғалӣ, шербача ҳафтор ё пас. Акаи Маҳмуд ОО мемонад, акаи Рашид мемонад 400 рубл дигар. Акаи Максим шербача рақами зад мемонад 900 рубл дигар. Акаи Рашид ҳамин рақами 6 хита акаҷон, ту чӯ акаҷон, рақамро боз кардӣ шерина? Рақами чанаем ака. Ҳозир меяси рақами дира метавон акаҷон. Акаи Абдуғанӣ шерпалан акаи Миралӣ рақами дира метавон, акаи Абдуғанӣ ҷавоб надоста, бозира ман намекунем. Акаи Миралӣ шербача рақами 1 айхидид, рақами 2 тоист. Акаи Миралӣ рақами 2 айхидид, мерем даши. 300 рубл партофта шербача, эй тоист. 400 рубл партофта акаҷони ман мемонад 300 рубли дигар. Мерем шерона, илтимос бозира будам фантан рақами 4. Рақами 4 бале акаи Миралӣ рақами 1. Ман рақами 4 22. Рақами 5, рақами 5 10. Рақами 4 акаи Рашид шербача, Рашид ном дорем, акаи Рашид ес ҳи. Ин ном ака хонданашон русӣ қина шерина. Акаҷони ма дар акам садқа. Рақами 6 айтия, рақами 6 як бор зад, дар бозӣ рафтест акаҷон, илтимос эй бача. Рақами 6 эфир пеш акаҷон, рақами 6 20. Рақами 7. Рақами 7 31. Рақами 1, рақами 1 20. Рақами 2, рақами 2 10. Рақами 3, рақами 3 шерпаланго 20. Акаҷоно бурбур рақами ака Абдуғалиҷон пас кардагем рақами 7 ва 21 ва 31 оша мегам мерам дар соча рақами 1. Акаҷон Абдуғалиҷон хуш омадӣ. Акаи Маҳмудҷон шер Эй ҳамин акаҷон бешта ме ҳамин одам зан дар акаон садқа. Акаи Маҳмадалиҷон ҳафтор ё пас акаҷон. Алло. Акаҷон дар акам садқа шери алло. Эфир ҳасти не тамошо кардеси ака? Охи акаҷон, ҳамин Рашид хити ака. Охи ака, фақат ман ҷоз комментария тара хондесам акаҷон. Гуфтесам акаҷон, ман рақами 6 айти буд акаҷон. Як рақами 6 зад, ҳозир 400 дигар мондага, худ табиан 300 дигар мемона акаҷон. 100 рубл акаҷон, шери паланг. Якум бор боз кеси акаҷон. Рақами 6 як бор зад ака, ҳозир 300 рубл дигар мемона акаҷон, бозӣ рафтеста. Ҳамин ОО кишид мегум акаи Рашидҷон, ОО шиҷо зад мегум зади акаҷони ман. Хуб. Берем шерпаланго. Акаи Маҳмудҷон шерпаланг ракета мекунем. Акаи Маҳмудҷон шерина. Эй, блядь. Акаи Азиз. Акаи Азиз. Як ҷо ҷо буд дар акам сад кардам. Акаи Маҳмудҷон шербача ракета мекунем. Ин як одам медурад. Шоне, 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 на. Ман. Акаи Рашидҷон фаҳмидам, рақами 6 шербача хити, акаи Рашид. Рашид ес ҳи. Ака рақами 6 ти шербача. 300 рубл дигар дод мемонад дар шумо. Бале, бале, ака Чашмасорҷон рақами 7 дод, ҳисоб китоб мекунем шербача. Фаҳмид акаҷон, мо бе карта кашем акаҷон ма. Боз ҳисоб то мекунем шерпаланго, шерои нар, ҳама қисса хуш омадед дар акон садқа. Ҳар ки моро ёд кард аз умум бархурдор буд. Ҳар ки моро ёд кард аз умум бархурдор буд. То тавони дӯст. Мерам акаҷоно. Акаи Шодиё шербача мемонад ОО. Акаи Чашмасор шерпаланг 500 дигар мемонад акаҷон. Акаи Маҳмуд, акаи Такакаҷон, акаи Рашид мемонад 300 рубл. Акаи Мирали шербача мемонад 200 рубл дигар акаҷон. Акаи Максим шербача мемонад 700 800 дигар. Ҳамин ака оз акаҷон тагосан телефона гирон кунем. Акаи Маҳмудҷон 600 рубл, акаи 400 дигар мемонад. Хуш омадед. Шерпаланго хуш омада мекушем рақами 1. Рақами 1 шероина. Акаи Маҳмуд 20. Рақами 2 акаи Мирали. Токи хнес, да. Рақами 3 шерпаланго. Рақами 3 20. Эй, да. Рақами 4, я дигаш намонад. Рақами 4 20. Рақами 5 акаи Мирали, эй акаи Чашм, акаи Маҳмуди мо. Акаи Маҳмуд 22. Бад нест. Рақами 6. Рақами 6 21. Рақами 7. Рақами 7 20. Акаҷоно булбул рақами 5 ака ба 22 ош шабака мере дарс боша рақами 6. Акаи Маҳмудҷон ош шабака. Расм шеро аз ҳамин гирифтан заҳмат кунам. Як тага. Шумо шерои на ҳама қитар шумо шебачо. Берем дарс бо ош шаба мегирем. Бале. Акаи Мирали мегӯям, акаи Маҳмуд ош шаба мегӯям, акаи Маҳмуд. Акаи па ош шаба. Бале, акаи Чашмасор ош шаба. Акаи 5 акаи Маҳмуд шебача ош шаба шебача. Мерем дарс боши. Ҳавҷиста, ки доди талбуд. Тақсим шакли шебачо. Мерем рақами 5 рақами 6 мерем, акаи ош шаба мегӯем. Ҳар ки моро ёд кард аз он бархурдор буд. Ҳар ки моро ёд кард аз он. Акаҷоно мегӯем ки пул ракета кардесай менависем. Акаи Шаҳрдиёр 200 дигар рӯи кардесай мемонад шербача. Акаи Чашмасор шербача мемонад 400 рубл дигар. Акай Маҳмуд шербача 400 мемонад 900, яна ду рақам 800 дигар. Акай Рашид шербача мемонад 200 дигар. Акай Мирали шербача мемонад 100 дигар. Акай Масih шербача мемонад 700 дигар. Мере даши. Рақами 5, рақами 6, рақами 6 шерпаланго. Бале, бале, акай Шодиёрҷон шерпаланг хуб дорад. Рақами 6, рақами 6 10. Рақами 7, рақами 7 шерпаланго. Ау 22 баъд нест. Рақами 1, рақами 1, акай Маҳмуди мо 20. Рақами 2, рақами 2 акай Мирали 22. Рақами 3, рақами 3 шерпаланго 22. Рақами 4, рақами 4 шерпаланго. О, ау, сета каро. Ош шава. Рақами 5 боша, рақами 5 боша. Сета вале. Ау, яки сета вале там миён шикастагай даҷа. Сета каро. Ош шава шевачо, мера дар боша рақами 4. Рақами 5. Рақами акаи Шодиё, Шодиёро мегӯяд шевача ош шава шерина. Ош шава. Мера дар Делич. Ҳа, акай Мирали. Дигар колич мекушем. Бале, бале, барои гӯй мегӯяд. Ҳамин калакерои дар ки бузия мебинӣ ба қайси нешта мекашем. Даракҳо сабқа шумо шефараҳо. Дил дар болои тиреза, тиреза, реза, реза. Каса ҳарфҳои муро мекунад, хош мега тиреза. То тавони дӯстонро гум накун, дӯстони меҳрубонро гум накун. Дар ҷаҳон беҳтарин сӯза мушкил аст. Рӯз он бошад, чон ширин акай Шадиё шарбача мона 600 дигар. Ай гула мона зиёд. Акай Чашмасор мона 300 дигар. Акай Маҳмуд мона шербача 600 дигар. Акай Рашид мона 700 дигар. Рақами 600 рубл балона. Акай Миралиҷон ош акай Махсиҷон мона 600 рубл дигар. Ве шерпаланго. Рақами 5. Рақами 5 шерина, рақами 5 токишуни 20. Рақами 6, рақами 6 шерпаланго 21. Рақами 7, рақами 7 шерпаланго 20. Рақами 1, рақами 1 шерпаланго 22. Рақами 2, рақами 2 акай Мирали 45 21. Бале. Рақами 3, рақами 3 шерпаланго 11. Рақами 4, рақами 4 шерпаланго 20. Неки 20.